оё шумо баъзан вақт фикр мекунед, ки ҷаҳон шикаст хӯрдааст? Гӯё ки чизе нодуруст ҳаст. Баъзан вақт ман худро шикаста ҳис мекунам, монанде ки чизеро аз даст додам. Мушкилӣ дар чист? Чӣ тавр метавонем инро иваз кунем? Дар ибтидо Худованд ҷаҳонро офарид, то ки ҷаҳон пур аз некӣ ва муҳаббат бошад, то ки мо бо вай муносибатҳои хуб дошта бошем, монанди чашмаи ҳаёт ва зебогӣ. Лекин мо муқобили ӯ шуда, аз наздаш дур шудем. Ҷаҳон шикаста шуд ва мо ҳамроҳаш шикаст хӯрдем. имрӯз мо Худоро дилшикаста мекунем. Мо назар ба ӯ муносибати хунук назарона мекунем. мо нисбати ӯ нописандӣ мекунем. навиштаҷоти муқаддас инро гуноҳ мегӯяд. лекин муносибати дили мо муҳимтар аст назар ба рафтори мо. натиҷаи интихоб ва рафтори табиии мо аз тарафи одамӣ ин марг аст. ҷудошавӣ низ аз сарчашмаи ҳаёти мо, некӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ мебошад. мо инро ҳис карда метавонем он вақте ки мо айбдориамонро, шарм, тарс ва нопокии худро ҳис мекунем. мо чизеро мекобем, ки даруни моро пур кунад. мо инро ба ҳар хел анъанаҳои динӣ, бо ягон корҳои нек мехоҳем ба даст орем. мо ин тавр низ ҳаётро дар муваффақият меҷӯем, кӯшиш мекунем ин дардро камтар кунем ва ин холигиро бо ягон чиз пур кунем. лекин ягон чиз наметавонад доғи гуноҳҳои моро тоза кунад ё ин ки ҳаётро аз нав барқарор кунад. аз барои гунаҳҳоямон мо абадан аз Худои муқаддас ҷудо шудаем. агар таърихи мо дар ҳамин ҷо ба охир мерасид, барои мо ин ҳодисаи нохуш мешуд. лекин Худованд моро дӯст медорад ва барои ҳамин роҳи ҳалли мушкилиро ёфт. аз ибтидо нақшаи наҷоти моро дошт ва инро бо воситаи падаркалонамон пешгӯӣ кард. дар Таворот Худованди таоло Иброҳимро ҳамчун марди одил ва падари имон меномид. Худои таоло тайёр будани Иброҳимро барои ба қурбонӣ овардани писари худ ҳамчун итоат ба Худо карданро нишон медиҳад. Худованд қӯш шуда барои қурбонӣ баъраеро тайёр кард, то ки аз ба ҷои писараш Иброҳим баъраро қурбонӣ кунад. азбаски Худо комил ва ба адолат ҳаст, барои гунаҳҳоямон мо сазовори марг ва аз ӯ ҷудо шуданро сазоворем. лекин Худованд комилан меҳрубон аст. ӯ мехоҳад, ки мо ҳаёти ҷовидонӣ дошта бошем ва бо ӯ муносибат дошта бошем. ба воситаи Исо мо метавонем ҳаёти ҷовидониро ба даст орем. ҳамчун файзи Худо. медонед, ки аз ба ҷои писари Иброҳим Худованд баъраеро дод. ин тавр Худованди таоло Исои Масеҳро интихоб кард, ки ӯ барои тамоми одамизод қурбонӣ бузург шавад, то ки одамонро наҷот диҳад ва гунаҳҳояшонро рӯйпӯш кунад, одамизодро ба қурбонӣ қиматбаҳо аз марги рӯҳӣ озод кунад ва одамонро одил гардонад. Худои комил дар симои Исо одами оддӣ шуд, то ки ба ҷаҳони шикаста хӯрдаи мо дарояд ва ҳаёти беайб ба сар барад. дар салиб ӯ доғи шармандагии моро ва ҷазоҳои гунаҳҳои моро ба дӯши худ гирифт. марге ки мо сазовор будем, ӯ ба худ гирифт. баъд аз 3 рӯз ӯ аз мурдагон эҳьё шуда ба марг ғолиб шуд. Худованд худаш ин тавр кард, ки мо ҳаёти ҷовидона дошта бошем, то ки муносибати байни мо ва худаш то абад барқарор бошад. вақте ки бовар карданро сар мекунад, ки Худованд ба воситаи Исо кард, вай шарми шуморо ба шараф иваз мекунад, айбдории шуморо ба одилонӣ, тарсро ба далелӣ ва ифлосии шуморо ба покӣ иваз мекунад. мо наметавонем ин тӯҳфаро худамон ба даст орем. мо бояд бовар кунем, ки Худованд марҳаматона барои мо кард. китоби муқаддас дар ин бора мегӯяд, музди гуноҳ марг аст, лекин тӯҳфаи бемузд аз ҷониби Худо ин аст, ки ба воситаи Исои Масеҳ Худованди мо ҳаётро ба даст меорем. лекин ин тӯҳфаро он гоҳ ба даст оварда метавонем, вақте ки ӯро қабул мекунем. инро ин тавр тасвир карда метавонем. зиндагии шумо монанде яке аз ин даврҳо тасаввур кунед. дар ин давр шумо ба Исо иҷозат медиҳед, ки дар маркази ҳаёти шумо бошад. шумо бовар мекунед ба қурбонии вай, ба адолатии вай. ҳамин тавр шумо аз ҷониби Худо қабул хоҳед шуд. ин давр ҳаёт ва умедро меоварад. ин муносибати шуморо ба Худованд барқарор мекунад.
якум дар бошад зиндагие ки шикаста ҳаст ва аз худо дур шудааст. агар ҳаёти шумо беисо тасвир шуда бошад ва шумо мехоҳед исоро ба ҳаёти худ даъват кунед ва ҳаётро ба худо сар кардан хоҳед, чӣ тавре ки дар давраи дуюм тасвир шудааст. ба худо бо дуо муроҷиат кунед. дуо суҳбати оддиест ки аз қалби мо ба худо мебошад ва ин дуо тақрибан ин тавр аст: исо, ман муҳтоҷи ту ҳастам. ташаккур барои қурбоният дар салиб, то ки маро аз ҷазо барои гуноҳҳоям наҷот додӣ. имон дорам ки ту аз мурдагон эҳьё шудӣ ва ба марг пирӯз шудӣ. ман эътироф мекунам ки ман гунаҳкор ҳастам ва туро ҳамчун наҷотдиҳандаи худ қабул мекунам. ташаккур барои бахшидани гуноҳҳои ман, барои он ки ту дар қалби ман ҷо шудаӣ ва барои он ки маро ҳамчун фарзанди худ қабул кардӣ. аз ҳамин рӯз иборат ва то охири умрам мехоҳам ки барои ту ҳаёт ба сар барам. илтиҷо мекунам, маро таълим деҳ, то ки ҳаёти одилона ба сар барам барои ту. омин.